дар маросими ҷамъбастӣ даври ноҳиявии озмуни шаҳрӣ ту қалби тоҷикистони душанбе намояндагони мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва иштирокчиёни даври ноҳиявии озмун ҳузур доштанд. зимни суханронии масъулин қайд намуданд, ки озмуни мазкур бо мақсади дарёфт ва муаррифии чеҳраҳои нави суханвару сухандони дорои маҳорати баланди, ровигию натоқӣ, сарояндагию овозхонӣ, баландбардоштани маҳорати иҷрокунандагӣ, ташаккули истеъдод ва ҳунари наврасону ҷавонон ва дар ин замина эҳтиром гузоштан ба таъриху фарҳанги миллӣ гузаронида мешавад. дар марҳилаи ноҳиявии озмуни шаҳрии ту қалби тоҷикистони душанбе дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ 250 нафар иштирок намуда, аз ин шумора 36 нафари онҳо сазовори ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм гардиданд, ки ба ҳамаи онҳо дар вазъияти тантанавӣ диплом ва мукофотпулии мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ тақдим шуд. сипосамро ба муҳтарам раиси шаҳр мерасонам, ки чунин озмуни бошукӯҳро барои мо таъсис доданд, ки ҳаваси мо барои шеъру шоирӣ боз ҳам бештар гардид. озмуни шаҳрии ту қалби тоҷикистони душанбе аз рӯи номинатсияҳои эҷоди шеъри беҳтарин дар васфи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе, қироати беҳтарини шеър дар васфи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе, иҷрои сурди беҳтарин дар васфи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе, сурди беҳтарини гурӯҳӣ дар васфи пойтахти кишвар доир мешавад. соли аввал аст, ки дар озмуни шаҳрии ту қалби Тоҷикистони Душанбе иштирок мебарзам ва сазовори ҷойи сеюм гаштам. сараввал ташаккури худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон мерасонам, ки барои мо хонандагон ва наврасон чунин озмунҳои бонуфузро ташкил доданд, то мо дар ин ҷо омада дониш ва малакаи худро боз ҳам сайқал диҳем. ман кӯшиш меварзам, ки дар даври шаҳрии ин озмун сазовори ҷойи намоён гардам. ин озмун байни хонандагон донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, таълимгирандагони муассисаҳои таҳсилоти иловагии соҳаи маориф, санъат ва мусиқии ҳудуди шаҳри Душанбе, эҷодкорону ҳаваскорон ва намояндагони дигар қишрҳои ҷомеа, ки дар ҳудуди шаҳри Душанбе зиндагӣ, кору фаъолият ва эҷод менамоянд, баргузор карда мешавад.